беҳтарин ҳунарнамоӣ, беҳтарин вахёчи сангворана. Тамошо кунед, лаззат баре. Ҳана диде? ин навои рақси хиромони капки кӯҳистон ном дорад. саломат боши якане ки таҷассумгари ҳами санъати миллӣ вахё худат будай. офарин. азани дили ман ин лаҳза мо қарор дорем дар ярмарқаи фурӯши маҳсулот ва намоиши ҳунарҳои мардуми вахёзамин ноҳияи Сангвор.